хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 4 ноябр дар Паём ТВ. маҷмӯи маҳсулоти дохилии Тоҷикистон баъди 3 моҳаи севуми соли ҷорӣ, яъне дар 9 моҳ ба 79,3 миллиард сомонӣ муодили беш аз 7 миллиарду 700 миллион доллар расидааст. тибқи додаи Вазорати рушди иқтисод ва савдои кишвар, ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 7.8% афзоиш ёфтааст. дар сохтори маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ қисмати асосиро маҳсулоти кишоварзӣ бо 25.5%, маҳсулоти саноатӣ бо 17.7%, гардиши савдои чакана бо 15% ташкил доданд. саҳми хизматрасониҳои дигар дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 17.4% гуфта мешавад. тибқи додаҳои омор, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар 9 моҳи соли ҷорӣ 33 миллиарду 563 миллиону 600 ҳазор сомонӣ, ҳудуди 3 миллиарду 300 миллион долларро ташкил додааст, ки рушди 7.8%-ро нишон медиҳад. бахши саноат дар ҳаҷми 30 миллиард сомонӣ дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ саҳм дошта 18% бештар аз соли гузашта гуфта мешавад. дар ҳамин ҳол коршиносон ба додаҳои омории мақомоти Тоҷикистон бо шубҳа менигаранд. изофанависӣ дар тамоми соҳаҳои кишвар бахусус ба бахши кишоварзиву саноат равнақ ёфтааст. борҳо дурӯғи мақомот дар ин робита ифшо шуда ва гоҳе худи мақомот ба он эътироф мекунанд. Тоҷикистон дар 9 моҳи соли ҷорӣ аз 57 кишвари хориҷи дуру наздик кӯмакҳои башардӯстона дарёфт кард. тибқи иттилои хадамоти гумруки ҷумҳурӣ, дар ин муддат аз кишварҳои донор ба маблағи 110 миллиону 374 ҳазору 700 доллар кӯмаки башардӯстона ворид шудааст. дар маҷмӯъ дар 3 моҳаи соли ҷорӣ дар ҷумҳурӣ беш аз 11.5 ҳазор тонна кӯмаки башардӯстона ворид шудааст. дар ин давра ба Тоҷикистон орд, равғани растанӣ, доруворӣ, маҳсулоти хӯрокворӣ ва ғайра ҳамчун кӯмаки башардӯстона ворид шудааст. се донори беҳтарини Тоҷикистон Чин 32.5%, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 30.1% ва Ҳиндустон 5.4% мебошанд. патент барои муҳоҷирони корӣ дар Москав дар соли 2023 афзоиш хоҳад ёфт. нарх аз 5900 рубли кунунӣ то 6600 рубл мерасад. дар ин бора дар як нишаст дар Думаи шаҳри Москав, муовини сардори раёсати сиёсати иқтисодӣ ва рушди Москав, сардори шуъбаи таҳлили андоз Дарья Мурченко хабар дод. Мурченко гуфта, ки дар соли 2022 маоши расмии муҳоҷирони корӣ дар соҳаҳои анъанавии онҳо 11.5% афзоиш ёфтааст. дар робита ба ин пешниҳод мешавад, ки арзиши патент мутаносибан дар як моҳ то 6600 рубл зиёд карда шавад. Мурченко қайд кард, ки афзоиши қимати патент барои баробар кардани сарбории андози муҳоҷирон бо сарбории андози русҳо мусоидат мекунад. маблағи патент пурра ба буҷаи Москав меравад. афзоиши нархи патенти корӣ даромади пойтахти Федератсияи Русияро 3 миллиард рубл зиёд мекунад. қаблан мақомоти чанд минтақаи дигари Русия аз болоравии нархи патент дар соли 2023 хабар дода буданд. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон имрӯз қурби асъори хориҷиро нисбат ба сомонӣ пули миллии Тоҷикистон чунин муқаррар кардааст. қурби 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробари 1021 сомониву 39 дирам. арзиши евро баъди чанд рӯзи боло шудан боз поин шуд. имрӯз нархи 100 евро 966 сомониву 77 дирам муайян шуд. қурби пули русӣ ҳам имрӯз поин шуд. 100 рубли русӣ 16 сомониву 20 дирам аст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти биржаҳои Лондон бо нархи 1630 доллару 59 сент ба муомила баромад. аз нархи дирӯза имрӯз як унс тилло қариб 10 доллар арзонтар аст. нархи нафти хом. ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent Futures Лондон бо нархи миёнаи 94 доллару 63 сент муомила шуд. ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightswhite Oil New York бо нархи 88 доллару 12 сент ба муомила баромад.